салом дӯстон, Реал Мадридам метавонад ба мушкилиҳои хеле ҷиддӣ ва таҳримҳо дучор шавад. Гап сари он меравад, ки дастаи шаҳри Мадрид даромади худро пинҳон мекардааст. Ин ҳолатро метавонанд ҳамчун қаллубиҳои молиявӣ ҳисоб карда дастаро ба санксияҳо дучор кунанд. Сухан дар мавриди 122 миллион евро аст, ки Реал Мадрид онҳоро дар ягон ҳуҷҷат қайд накардааст. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими як шабонарӯзи охир аз видеои мо маълумот пайдо карда метавонед. Як лайки қиматбоҳи худро гузоред ва тамошои хуб ба ҳама. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аст, аммо бозори трансферӣ бошад баръакс дар ҷӯшу хуруш аст ва моро сериали навбатии Мбаппе интизор мебошад. Бо эҳтимоли зиёд Килиан дар ПСЖ боқӣ мемонад, аммо фаворит барои ба даст овардани бозингари фаронсавӣ Реал Мадрид ба ҳисоб меравад, вале шанси Эмюни зиёд аст. Сеюм варианте, ки кадом дастаро Мбаппе интихоб менамояд, Ливерпул мебошад. Ин тобистон ситораи асосии Фаронса дар кадом даста ҳунарнамоӣ мекарда бошад. Гузариши эҳтимолии трансферҳоро бо сарпарасти видеои ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мушкили Реал ба он ҳуҷҷатҳое рабт дорад, ки бояд пешниҳоди ҳамагон шаванд. Ҳама ин ҳуҷҷатҳо тафтиш шуда аз назар гузаронида мешаванд. Баъдан аз хароҷот ва даромади даста маълум мешавад, ки ин клуб қаллубиҳои молиявӣ дорад ё ин ки не. Қоидаҳои ферплей вайрон шудаанд ё ин ки не. Аслан агар мо ферплей УЕФА-ро хеле сода карда фаҳмонем, он чунин аст. хароҷоти як даста бояд аз даромади он зиёд набошад, яъне як клуб бояд ба минус наравад. Ин барои баробари дастаҳои бузург, ки пул доранд, бо дастаҳои миёнаҳол ва аз ҷиҳати молиявӣ заифанд мебошад. Барои мисол Реал Мадрид пул дорад ва метавонад як бозингарро бо нархи беш аз 200 миллион бихарад. Ин харид ба Реал дар сурати иҷоза дода мешавад, ки агар даромади даста ҳамин 200 миллионро пӯшонида тавонад. Дастаи миёнаҳол ва заиф наметавонад чунин миқдор маблағро сарф кунад. қоидаи ферплей имкониятҳои пулдорҳоро дар самти харҷ кардани пули калон маҳдуд мекунад, аммо ҳолати Реал хеле аҷиб аст. Онҳоро ферплей ҳеҷ кор карда наметавонад. Онҳо хароҷот не, балки даромади худро пинҳон карданд, ки ин баръакс онҳоро ба тарафи ҷамъ мебарад. Мадридиё дар ин масъала мушкилиҳои зиёд надоранд. Агар ин 122 миллиони дигар ба даромадашон зам кунем, онҳо умуман бо қонунҳои ферплей Аврупо ва ҳаҷми муқарраршудаи маоши бозингарон мушкилӣ нахоҳанд дошт. Ва аммо як чиз аён аст, ки Реал дар масъалаи молиявӣ на ҳамеша хушк аз об мебаромадааст. онҳо метавонанд бо андоз мушкилиҳои ҷиддӣ пайдо кунанд. Дастаи Ал-Иттиҳод мехоҳад Фабиньоро ба сафи худ ҷалб кунад. Ин клуб аз кишвари Арабистони Саудӣ аллакай ду ситораи тобони футболи муосир Карим Бензима ва Нголо Кантеро дар ҳайати худ дорад. Нархи Фабиньо метавонад 40 миллион евро бошад. маҳз бо ҳамин нарх дастаи кишвари Арабистон мехоҳад бозингари хатти нимҳимояи дифоиро ба ҳайати худ хонад. футболбози Бразилия метавонад ба ин пешниҳоди арабҳо розӣ шавад. Дастаи Ливерпул аллакай дар мавқеи ӯ бозингари навро пайдо кардааст ва корро дар ин масъала сар кард. Мерсидиё мехоҳанд Ромео Лавияро аз сафи дастаи Саутгемптон ба ҳайати худ ҷалб кунанд. гуфта мешавад, ки Юрген Клоп ҳам ба ин трансфер розигиашро додааст. тавре медонем, дар Ливерпул шуъбаи махсуси таҳлилӣ кор мекунад, ки бозингарони мутобиқ ба сабқ ва системаи Клопро ба даста мехонанд ва онҳо дар ниҳоят бозингарони асосӣ мешаванд. Лавия аз зумраи чунин бозингарон дониста мешавад, аммо суол ин аст, ки оё ӯ мавқеи Фабиньоро гирифта метавонад ё ин ки не. худи нимҳимоятгари бразилиям вақтҳои охир дар хатти нимҳимоя бозӣ барқарор надошт. бисёриҳо мегуфтанд сабаб дар сину сол ва ҳамчунин дар надоштани ҳамроҳи хуб дар маркази майдон мебошад. ҳамчунин таҳлилгарон ба хулосае омаданд, ки Фабиньо дигар тоқати шиддатнокии бузурги чемпионати Англияро надорад. фаромӯш намекунем, ки дар Ал-Иттиҳод ҳамчунин як чеҳраи дигари шинос ҳам ҳаст. ин собиқ сармураббии Вулверхэмптон ва Тоттенхэм Луиш Эспириту Сантуш мебошад. ӯ шахсан ҳатто Диего Жотаро ба Ал-Иттиҳод даъват кардааст. гуфта мешавад, ки масъалаи гузариши Фабиньо ба дастаи Ал-Иттиҳод хеле зуд ҳал мешавад. арабҳоро манъ карда намешавад. Ал-Иттиҳод Фабиньоро гирифтанӣ бошад, пас Ал-Иттифоқ мехоҳад Ҷордан Хендерсонро бигирад. бозингари мазкур яке аз лобузани заифтарини дастаи Ливерпул дар маркази майдон ба ҳисоб мерафт. соҳибназарони соҳа яке аз сабабҳои асосии якбора пас шудани натиҷаҳои Ливерпулро дар бозии заифи ин футболбоз мегуфтанд. акнун ӯ бояд ба худ дастаи нав ҷустуҷӯ кунад. футболбози англиз дар Аврупо тарафдорони кам дорад. дастаҳои кишварҳои аврупоӣ намехоҳанд барои ҷалб кардани Хендерсон
Хендерсон талош кунанд, аммо аз Арабистон таваҷҷӯҳ ба ин футболбоз басо бузург аст. Сармураббии дастаи Ал-Иттифоқ собиқ ҳамдастаи Хендерсон ва легендаи Ливерпул Стивен Джерард мебошад. Джерард на танҳо Хендерсонро мехоҳад ба сафи дастаи худ хонад ва ҳамчунин мехоҳад Садио Манеро ҳам аз Бавария ҷалб кунад. Мюнхениҳо шояд ба ин трансфер розигиашонро бидиҳанд. Ливерпул ба Хендерсон иҷозаи бепул рафтанро дода наметавонад. Аз ин лиҳоз трансфери Ҷордан ба Ал-Иттифоқ аз нархи ин гузариш вобастагии калон хоҳад дошт. Ал-Иттифоқ бояд киссаи Ливерпулро пур кунад, вагарна мерсиайдиҳо ба ҷавоб додани Хендерсон розӣ нахоҳанд шуд. Масъалаи Мейсон Гринвуд то ҳол ҳал нашудааст. Дастаи Ювентус мехоҳад ин бозингарро ба сафи худ ҷалб созад. Туриньо аллакай дархости худро барои харид кардани Гринвуд ба Манчестер Юнайтед ирсол карданд. Футболбози 21 сола дар ҳайати Манчестер Юнайтед қарор дорад, аммо гуфта мешавад, ки ӯ дар дастаҳои Англия дигар бозӣ нахоҳад кард. Гап сари репутатсияи ин бозингар меравад, ки аллакай вайрон шудааст. Новобаста аз он ки суд ҳамаи гуноҳҳоро аз Гринвуд бекор кард, дастаи МЮ то ҳол тадқиқоти худро гузаронида истодааст. Гринвуд алоҳида аз дигар футболбозони дастаи МЮ машқу тамрин дорад. Табқи хабарҳо сармураббии Манчестериро Эрик тен Хаг ба фурӯхтани ин футболбоз розӣ нест. Ғайр аз Ювентус, ҳамчунин Аталанта мехоҳад ин футболбозро ба ҳайати худ ҷалб намояд. Давоми чанд соли охир яке аз дурахшонтарин бозингарони МЮ Маз Гринвуд буд. Агар ӯ формаи худро аз даст надодаст, бояд ҳатман ба ягон дастаи дигар рафта маҳорати худро сайқал диҳад. Стили Алегри шояд ба ӯ мутобиқ набошад, аммо Аталанта метавонад ҷои хуб барои ин футболбоз бошад. Агар Тен Хаг хоҳиши кор бо ин бозингарро дошта бошад, аммо ҷомеа ӯро қабул накунад, беҳтарин вариант ин рафтан ба аренда аст. Дар он ҷо Гринвуд дар кори будани худро собит мекунад. Дар чанд мусоҳиба узр мепурсад, ки ҷавон буд ва хато кард. Ҷомеаи Англия ӯро қабул мекунад ва ин бозингар дигарбора ба Олд Траффорд бармегардад. Ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.